ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯза дарси мо ин рақамҳо буда, ба забони кӯриёгӣ рақамҳоро чӣ хел ҳисоб карданашро нишон медиҳам ва аз ёд кардану подписатсия, лайк роҷӣ қидан ҳаётон набарояд. Рақамҳо ба забони кӯриёгӣ суҷҷа, суҷҷа, суҷҷа номида мешавад. Якум, як. Ба забони кӯриёгӣ ду намуд хонда мешавад. Ил, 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 ё ин ки ҳана, ҳана, ҳана. Ду, и, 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 ё ин ки дул, дул, дул. Се, сам, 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 ё ин ки сет, сет, сет. Чаҳор, са, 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 ё ин ки нет, нет, нет. Панҷ, о, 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 ё ин ки тасот, тасот, тасот. Шаш, юк, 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 ё ин ки ёсот, ёсот, ёсот. Ҳафт, чил, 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 ё ин ки илгоп, илгоп, илгоп. Ҳашт, пал, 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 ё ин ки ёдолб, ёдолб, ёдолб. Н, ку, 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 ё ин ки аҳоб, аҳоб, аҳоб. даҳ бошад ба забони кӯриёгӣ шиб, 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 ё ин ки ёл, ёл, ёл хонда мешавад.